ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, бахшиш ки чанд рӯз шуморо бенавор мондем. Каме саломатиёмон хуб набуд. аммо дар навори имрӯза ҳамаи хабарҳои асосӣ ва муҳимро пешкаш шумо мекунем. Ва акнун боз ба монанди пешина якум шуда оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. чӣ хеле ки аз навори гузашта медонем, Тони Фергюсон дар инстаграми худ хабар дода буд ки соли 2022 ба қафас бармегарда ва нияти чемпион шудан дорад, аммо зидди ки ҷангидан мехоҳад гуфтагӣ набуд. акнун соли 2022 даромад ва Фергюсон гуфт ки бо кӣ ҷангидан мехост. биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. ина с**кай ман Майкл Чендлер, Дана Вайт суханҳои туро ба ман расон ки ту ба Дана Вайт гуфтӣ ки зидди ман моҳи апрел ё июн ҷангидан мехоҳӣ. чунин ба назар мерасад ки ту мехоҳӣ ки ман туро латту кӯб кунам, чунки бенавбат даромада истодаӣ. ин мавсими гӯштинг аст, мардак шав, навиштааст Фергюсон дар Твиттер. а Майкл Чендлер бошад дарҳол ба Тони Фергюсон ҷавоб дода чунин навишт: о Тони, дар ин бозӣ баъзе шахсоне ҳастанд ки ман онҳоро дар ҳақиқат эҳтиром мекунам ва ту яке аз онҳоӣ. танҳо ба он хотире ки ту дар ин ҷо дербоз қарор дорӣ, на ин ки аз рӯи статус ё ин ки мавқеи ҳозираи ту дар дивизион. ман туро аз зангула то зангула мезанам. барои ҳамин дуо кун ки довари меҳрубон афта. мебинем оё ин муҳориба баргузор мегарда ё не, навиштааст Чендлер дар ҷавоб. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки ин муҳориба баргузор мегарда. агар суханҳои Дана Вайтро ба ёд биёрем, пас ӯ чанд рӯз пеш гуфта буд ки барои Тони Фергюсон рақиб доранд ва ин шахс Нейт Диаз нест. ва чӣ хеле ки мебинем Фергюсон мегӯяд ки Дана Вайт ба ӯ чунин муҳорибаро пешниҳод кард, яъне муҳориба зидди Майкл Чендлерро. барои ҳамин фаҳмида мешавад ки ин муҳориба бояд ки баргузор гарда. ва боз дӯстон, як чиз дигар ҳардуи онҳоро пайванд мекунад. ин мағлубиятҳои онҳо. Тони дар 3 муҳорибаи охирони худ мағлуб шудааст, а Чендлер бошад дар 2 муҳорибаи охирони худ. дӯстон, шумо чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не? ва агар чунин муҳориба баргузор гарда, ба фикри шумо кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротонро нависен. чемпиони пешинаи UFC дар вазни 61 кг Коди Гарбранд баъди мағлубияти худ дар турнири UFC 269 гуфт ки бо кӣ муҳорибаи навбатии худро гузарондан мехост. биёин суханҳои Гарбрандро гӯш мекунем. ман дар ҳақиқат бо Шон Омели муҳориба гузарондан мехоҳам. муҳорибаи мо бо ӯ наздик шуда истодааст ва аён аст ки ин кор мешавад ва ман умедворам ки маҳз ана ҳамин муҳориба муҳорибаи навбатии ман мешавад. ман ин муҳорибаро мехоҳам, чунки ман ба вазни 61 кг мебарам ва ӯ метавонад ки бо ман муҳориба гузаронад, чунки акнун ман дигар дар рейтинг нестам, а ӯ бошад дар рейтинг аст. барои ҳамин ин муҳорибаи хуб мешавад. ман бояд малакаҳои ӯро эҳтиром кунам, чунки ӯ ҳамчун ҷангувар хеле калон шудааст. ин чизро дар муҳорибаи охирони ӯ зидди пайва дида мешуд. акнун ӯ дар рейтинг аст, аммо бошам ба вазни 61 кг баромадан ва ӯро шикаст додан мехоҳам, гуфтааст Гарбранд. хотиррасон мекунем ки ҳам Коди Гарбранд ва ҳам Шон Омели дар турнири UFC 269 баромад карданд. Коди Гарбранд аввалин маротиба худро дар вазни 57 кг дар муҳориба зидди Кайкара Франс санҷид, аммо мутаассифона ӯ бо тариқи нокаут шикаст хӯрд. а Шон Омели боша рақиби худ Раулиан Пайваро дар якум раунд бо тариқи нокаут шикаст дода ғалаба ба даст овард. дӯстон, муҳорибаҳои Коди Гарбранд дар ҳақиқат ба ман хеле писанд аст, аммо ман фикр мекунам ки Шон Омели айни замон ӯро мезанад ва ин муҳориба барои Коди муҳорибаи хуб нахоҳад шуд. аллакай чанд рӯз мешавад ки овозаҳо пайдо шудаанд ки варзигари бебохти тоҷик, яке аз ҷангварони машҳур ва ҷавони тоҷик Нурулло Алиев муҳорибаи худро дар ташкилоти IMC Fight Night мегузаронад. ҳамчунин оиди ин чиз журналисти машҳури рус Игор Лазорин дар саҳифаи инстаграми худ хабар дода чунин навишт: шумо хеле зиёд оиди муҳорибаи Нурулло пурсон шуда истодаед. яке аз вариантҳо ин муҳориба дар ташкилоти IMC Fight Night моҳи феврал. рақиб метавонад ҷангвари пешинаи UFC шавад. мегӯянд ки Қувват Ҳамитов ин муҳорибаро қабул накард. чӣ хеле ки ба ман Амир Мурадов гуфт, ташкилот омода аст ки ба Нурулло муҳорибаи асосии турнир диҳад, навиштааст Лазорин. айни замон дӯстон, ана ҳамин гуна хабарҳо оиди Нурулло Алиев пайдо шуданд. ва дӯстон, мо дар инҷо ду чизро фаҳмидем. якум ин ки Қувват Ҳамидов зидди Нурулло Алиев ҷангидан намехоҳад. дуюм ин ки рақиби Нурулло метавонад ки ҷангвари пешинаи UFC дар ташкилоти IMC Fight Night шавад.
аммо дӯстон ин танҳо хабар аст. ҳоло ягон чиз расман эълон шудагӣ нест. барои ҳамин умедвор мешавем ва интизор мешавем ки ин хабарҳоро ташкилот ё ин ки худи Нурулло Алиев ё дастаи ӯ расман эълон мекунанд. барои ҳамин худи ҳозир дар канал обуна шавен, то ин ки аз ҳама хабарҳои якум шуда бохабар шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.